соҳаи чорводорӣ яке аз соҳаи муҳими хоҷагии қишлоқ ба ҳисоб рафта, дар таъмини аҳолӣ бо маҳсулотҳои ширию гӯштӣ ҷойи намоёнро ишғол менамояд. устоди азиз, дар саҳифаҳои иҷтимоии худ шумо зиёда аз як-ду навори видеоӣ доред, ки дар ҳамин соҳа гуфта шудааст. бисёртар нуқтаи назари шумо ба дигар намуди тиҷоратҳо равона карда шудааст. мехостем як-ду саволи худро ба шумо диҳем. гап занед ҷонаб, ки успед кунем. чӣ гуна дар ҳамин соҳа устод партнёрҳоро ба худ ҷалб намоем ва бо онҳо роҳҳои дуруст кор карданро ёбем? ва саволи дуюмин ин буд, ки ҳамин соҳаи чорводориро чӣ гуна дуруст истифода барем? бале, хеле хуб. ин соҳаи чорводорӣ яке соҳаи хуб аст. чӣ ба соҳаи хуб аст? шумо бояд ки аниқ барои худатон определит кунед, шинед, ман гуфта мегирам. шумо бояд ки барои худатон аниқ кунед, ки кадом соҳаш қати меред, кадом роҳаш қати шумо меравед. чунки ки роҳаш беҳад бисёр. чӣ гуфтани гапам? ё ки шумо фермаи ширӣ мекунед, ё ки фирмаи гӯштӣ. ҳар душа кардан нағз не. шумо бояд ки якташа кунед. ё фирмаи ширӣ, ё фирмаи гове гӯштӣ. вақте ки ё гӯштия қапида ҳавая зиёд карда раведу, то ахираша ларокҳои гӯштии сентра худтон ба якта кушеду тақсим карда додан гиред. як қисми мондаги ки мисол дигар чизаша калбасни сехҳои дигар чӣ методед? маржатон зиёдтар мешавад, коратон нағз мешавад. як қисми бо мемонед, консервам кунед мешавад. ин беҳад хуб. агар ки ҳамин линия ба дута сета ҳар як этапаш ба партнёри хуба ёбеду, ҳар як ҳам қати кор кунед, вай мешавад, кластер мешавад, горизонтални сепочка ценности зиёд шуда мебаровад, кортон ман ҳамин хел мешавад. агар ки гӯштиш баравед, агар ки шириш баравед, ҳамин хел. ман медонам фирмаҳои шогирдҳом ҳастанд, ки дар Қазоқистон шири буд. аввал шира медодан дигароба арзонтар буд. осони ман вақте ки ҳамин шира додани дигароба сар кардам, ферма калонтар шуда рафт. баъд даромадаш кам буд. ба ман маслиҳат додам, ки ту ҳамина як худат лӯше, ҳамина худат аста-аста то конечни потребителаш соз. мо ҳамон хел ки кардем, маржа нақз шуду рафт. маржа нақз шуд, худошон творокаша фурӯхтан, худошон шираша фурӯхтан, худошон аҳвай сметана фурӯхтан, аҳвай аста маржа сраза 1,5-2 баробар зиёдтар шуду. мо даромадам зиёдтар шуда рафтан. не ки ин технологияи шира тайёр кардан дига, технологияи мисол гӯем фермаи гова нигоҳ доштан дига, ин дута разничия, ин беҳад разничи. ин як саволатон. дуюм саволе ки барои ино чӣ хел партнёра ёфтан? партнёра ёфтан дар кор аст, ки ҳамон соҳа ба наздик бошад. не, саволо бисёр бачам. ин зиёд ки ту зубан ҷавоб додам, ин индивидуални консултатсия мешавад. хуб, ина ҳам савол бисёр ва халқа бини ман ҳама ба ҷавоб доданам дар кор. барои ҳама қадар партнёре ки шумо мековед, ман одди маслиҳат метиҳам, одди якум партнёра ковед, ки ҳамин сфера ба фаҳмиш дорад. агар партнёре ки магазин либоса дорад, стройматериал заниматсия мекунад, вая пешниҳод накунед. хатои мо чиай? мо мебем як одамое пешниҳод мекунем, ки ҳамин соҳба тасаввурот надоранд, ин соҳая намефаҳманд ва ё корошон тамоман дига направление ҳай, баъд ва ё моя арроҳ мезананд, дилшикаста мекунанд. ва мегираду ҳамин қадар ҳамин танқид мекунад направление мо, ки ба аста-аста худат ба боваритам гум мешавад, дилшикаста мешавӣ. ин як. дуюмаш ин ки пул надода савай ту баб, ёрдамам накарда, не ки дилшикаста кард туя. ин якум момент. дуюмин, ҳамон одаме қати ҳамкорӣ кунед, ки пулаш аз шумо зиёд бошад. одаме ки нисбати шумо пулаш камай, қати вай ҳамкорӣ накунед. проблематон мешавад. бовар кунед, проблема мешавад. чунки ки вай даромадаш ҳам слаб, худаш даромади зиёд надорад, проблеми калонтон месозад. одаме қати кор накунед. ҳамон одаме ки қарздора ё чӣ кор накунед, қати вай одамои қарздор қати кор накунед, ки во дарди сартон мешавад. худтонам қарз ба меафтед аста-аста. проблемаи во проблеми шумо мешавад, аста-аста қарзи во қарзи шумо шуда мебаравад. хуб, ман як шантино тез ҷавоб дода рафтам мегирам. хуб, салому алайкум устод, ман Аҳмадҷон. як совет оиди финансовой грамотности совет дед, ки лекин совет ҳамин як инсайт шавад. финансовая грамотность, барои финансовая грамотность инсайти калон аз пасандозкунӣ сар кунед. аввал назари одам ба ин роҳи дуртарин метобад, қиинтарин метобад, мушкилтарин метобад. не ки инсайти асосӣ ҳаминай. одаме ки пасандоз кардана ёд нагирад ва ягон вақт сарватманд намешавад. сарватмандию пулдорӣ пеши шумо ба ҳамон вақт дари боигария мекушод, ки камакакам ки боша пасандоз кардана ёд гиред. ин якум. дуюм, вақте ки пасандоз кардана ёд гирифтед, шумо ҳамина денежный поток сохтана ёд гиред. коре кунед, ки пассивный поток созед. пул ба монанде медонед чиай? пул як чизе аст, ки аз дасти шумо доимо гурехта меравад.
ваҳшӣ ай. Ҳамин пул худ ба худаш як ваҳшӣ ай. Ҳамин доимо мехоҳад ки гурехта равад. Дигараш ин ки касе ки донад ки дасти шумо пул ҳаст, мехоҳад ки аз шумо ҳавая гирад. хешатонам фаҳмад ки шумо пул доред, пешниҳод мекунад, мегӯяд ман проблемама ёрдам кун. Бегонам рафиқатонам донад ки шумо пул доред, як идея пешниҳод мекунад. Касе ки бошад, ҳаракат мекунад пули шумо гирад дар дастатон. фаҳмидед? Аз шумо бошед, хоҳаши шумо аз хоҳиши ва ё болотар буданаш дар кор ки ва саришта карда идора кардан тоед.